салом алейкум дӯстони азиз. Капитан Карабл, КУЧКАР Бэтмен, аэропорти ДАМАДЕДОВ, рост ба шаҳри КУЛОБ, аэропорти КУЛОБ мерем. Ина аэропорт, ай ҳамара дидестен, ина дiyum ЛÖЧИК нестай, короче ҷой рафтагия ҳеҷ гап не. КУЧКАР Бэтмен худаш то қайм мекунам. Мотора ози заводид мекунем, мотора гарм мекунем. ҳаматон чилеса самолет айберу нишон мекунам. бисмиллоҳи раҳмони раҳим мерем акнасиша. самолети мо тайёрай, рост ба аэропорти шаҳри КУЛОБ. касе ки ай КУЛОБай марҳамат лайка фаромӯш накунед. Дапеш гаерчи эне самолет рафтани ай самолет. Рафт самолет мерем аксимона маракаб мекунем. Як газш мерасида бошад, газ зора запаста кадан накаданам ира як шона бибинем. Инаҳа насиб боша ина тайёрӣ мебинем. насиб боша ози газа мечиқем. ҳама каса тайёрем. ай билета арзон харидагем ба хиёли ҳама каса мепарем. насиб боша бачаҳо ҳама каса римента маҳкам кунем. рафтем. посадка мекунем дар шаҳри КУЛОБ. ина қариб расидем. баъдай як минут мефурем. ҳаво дар шаҳри КУЛОБ 20 дараҷа гарм. ина соқ саломат посадка кардем. хуш омадем ба шаҳри КУЛОБ. ҳама тарафа тенч. این самолет. چی هست؟
самолет майда ҳаракат кайса лозим медонем. мусофирони муҳтарам, марҳамат, мо омадем ба аэропорти шаҳри Кӯлоб. ҳама каса хуш омадем ба самолети КУЧКАР Бэтмен. ина боротона марҳамат. ай терминали рақами 1 бигирем. ана ана дӯстони азиз, чӣ хешид? як қарсак занед ҳама каса ки соқ саломат омадем. мотора мекушем. марҳамат дӯстони азиз, хуш омадем ба аэропорти шаҳри Кӯлоб. касе ки ай Кӯлоб ай ҳатман лайка биҷиқам.